ассалому алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хотия, шароити масири ширкати Атомӣ ва имрӯз мо дар бораи набори гидросияния гап мезанем. Дар комментария бисёр пурсидам, бале ин набор аз ширкати Атомӣ, аз Южная Корея ва шумо чӣ хел метавонед харидорӣ карда? Сайти Атомӣ дар регистратсия мешавед ва ҳар кас барои худаш метавона харидорӣ кунад. Ранге ки вақт бирса маҳсулоташа барои худтон мехаред. Нигоҳ кунед. Духтарако, набор чӣ дора? Озма шумо да нишон медиҳем. Дар ин набори гидросияния аввалин дараҷа дӯстои азиз медроя анам хеле китобчаш дидем дар рӯи навистаги ай чӣ тайёр шудаги барои чи ҳам маҳсулото китобчаҳои худшона доранд ва дар инҷа дута чиза крем увлажняющий ва эссенсия ки тароват мебахша рӯи шумора ва як гала вақта мебара. Арзиши ҳамин набор 350 сомония ва дар муддати 2 рӯз шумо дар дастрас мекунад. Нигоҳ кунед, анам хеле эссенсия дора. Эссенсия яъне ки шумо метавонед ки ира ҳар саҳар пеш ай косметика кардан истифода баред ёки шабона рӯи шумора эффекти лифтинг метиҳад. витамино қатъи доро ҳастае ки таровати бештар мебахша пӯсти рӯи шумода. Ва инчунин дӯстои азиз, ана ин кремаш креми увлажняющий барои доғҳои майда, яъне доғҳои модарзод, не доғҳои майдача, пигментатсияҳо. ира шумо метавонед рӯзонарам истифода баред, шабонарам истифода баред. ман худам шабона истифода мебарам. камакак розовый оттенок дорад ки рӯтона бо хушрӯ мекунад. вақте ки ҳар шаб истифода баред, саҳар дар вақти пенкаи атомикати рӯтона мешавед, шумо аллакай дар сеюм рӯз эҳсос мекунед ки пӯсти рӯи шумо чӣ гуна ба тарафи хубӣ тағйир ёфтагӣ. дӯстони азиз, маҳсулоти ширкати Атомиро шумо метавонед худтон регистратсия шуда харидорӣ кунед. инчунин шумо метавонед ки дистрибутори ширкати Атомӣ шуда дар ширкати Атомӣ маблағ кор кунед. дӯстони азиз, барои маълумоти бештар дар бораи маҳсулотҳои ширкати Атомӣ ва кор дар ширкати Атомӣ шумо метавонед ки рақамҳои мо нависен, дар комментария нависен, мо шумода пурра мефаҳмонем. чӣ хеле ки гуфтем, ширкати Атомӣ ин як интернет магазини глобалӣ ҳастае ки дар тамоми дунё фаъолият мекунад ва шумо метавонед аъзои ҳамин интернет магазин шуда барои худтон дилхоҳ маҳсулота дастрас кунед. дар сабка даруни шаҳри Душанбе ройгонаи ширкат ҳамаша барои шумо мусоидат мекунад.